Ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хуш омадед мегӯм. Шероинар имрӯз 14 августи соли 2024 ростигар навор кардагем баҳри шумо. Хонаҳо гирифтагем аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, аз Варзоб, ноҳияи Рӯдакӣ, Ёвон, Данғара, ноҳияи Восе ва аз Вахшам ҳастаи хонамо бародаро. Хонаҳо ҳаст арзонтаринаш то 110 000 сомонӣ ҳаст, як хонаи дигар аст 160 000 сомонӣ. Хуллас хона хонаи замонавӣ, яъне ки дар талаботи худаш ҷавобгӯ ҳастед. Бародаро, шумо метавонед ки барои реклама дар гузоштан метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор мондагии мо ба мо муроҷиат кунед. Дар давоми оянда, дар видеои оянда, яъне ки дар реклама мегузорем. Як донаи лайкчаи бесима фаромӯш накашед, бача, биза ҳамон лайка аз ҳеҷ чиз намерава. Гапа зиёд намекунем, навори имрӯзамона тамошо мекунем. Ина марҳамат, хитон бибинед. Инак ба эълони якми имрӯзамон мегзарем, бародарҷоно. Эълони якумон чия? Инҷа дар лоиҳааш кашидагиа дами варақча. Ҳозир дар давоми видео боз навораш ҳаст, яъне ки видео кардагим, марҳамат тамошо кунед. Замини фурӯшии ноҳияи Восе 6 сотиха бардоро 110 000 сомониш мега. Рақамаш охир 68 36 да метавонед ки занг бизанед. Дастишай ватсапш дар номерои русиш ҳастед. Замин қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Кадучӣ. 6 сотиқ замин гирду атрофш мега маҳкамай. Дарвозаи замонаи заягия барои се дархона бо кухни, баняш, бетонаш рехтагиай дар ин момент. Дарунаш пуркагиай, чихе ки дар навор хитон дидесен. Об як хона дуртар аст мақсад. Масъалаи свечта ягон грамм камбудӣ нест мақсад. Масъалаи свеч проблема надора. Свет ҳамавақта, яъне аз роҳи калони Кӯлоб, бародари азиз, яъне Ховалинг 100 метр дуртар. Агар харидори аниқ бошанд, мега марҳамат занг бизанем, боз муомила мекунем. Хона ҳами замина нархша 110 000 сомонӣ мега акамон. Ина хитон навори давомша тамошо кунем. Марҳамат. Инам хе ҳолатай бардоро, инам хе состояние хеле дидестем. Лайкчои бесма кам-кам биҷихем бардоро, ай шумо ҳеч намерам. Мақсад дастгирии шумо ҳамавақт пешравии кори мо. Иншолло ки дар давоми ҳамин видео ягон хонаи ба таби дилта меёвӣ мегирӣ, бародарҷон. Инак ба эълони дуюммон мегзарем, шаҳрбачаҳо. Эълони дуюмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Чоргултепа. Агар касе ки шунавида боша, бародаро, хона дарунаш ремонт кардагиа, рости гап, ака қолиноша гирифтагиа якамон. Меоям мепартои зиндагӣ кан мегирад дар худат. Дар ноҳияи Рӯдакӣ Чоргултепа шунида бошед. 3 комнатаи 3 сотиқ замина, бародаро. Нархша акамон 230 000 сомонӣ мега, боз муомила. Рақамаш охираш си си. Занг бизанед 903 си си си, се тасиб даст. Ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. Хона дар гардиши беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ ҷойгир, бародаро, ҷойгир мебошад. Бо ғишти пухта карда шудааст мақсад. Сохтагиаи дарунаш ва дарун берунаш нормалия. Хуллас дар ҷои хубай мақсад. Ба роҳи асфалт 20 метра мақсад дуртарака, бародаро. Документош мега ҳамаш ҳастай. Хуллас биёен бибинен, муомила кунем, бародарҷонои ман. Агар ки маъқултон боша, бигирен хонара. Эълони сеюмонро мегзарем, дӯстон. Хонаи фурӯшӣ дар Вахш, яъне ки Савхоз, касе ки бифаҳмад. 3 комнатай, 8 сотиқ заминай. Дарунаш хушрак, неҷашта хай дарвозашай, бародарҷоно. Нархша акамон 200 000 сомон мега, боз муомила дорад. Иншолло ки шумо аз номи канали мо занг бизанед, шумо дар ягон сум дига арзон мекунам мета. Рақамаш охираш 83 34 ба 933 83 сар мешавад. Ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. Хонаи фурӯшии Савхози Вахш, яъне ки срочно фурӯхтане мега, боз арзон ҳам мешавад. Масъалаи обу светшта мега ягон грамм танқисӣ нестай, мактаб ҳаст, беморхона ҳастай. Хуллас иҷа як ҷое ҳастай ки барои зиндагӣ кардан. Заминош корам, яъне ки чизе ки бикорӣ мешавад. Ина даруни хона, иҷаш дарвозаш. Вроде хона бад нест, нормально. Боз бирем бинен, Муомила кунед, дӯстон, иншоалло, ки таби дилтон мешавад. Инак ба эълони чорумон намегзарем, шербачаҳо. Бисёртар аз ғарибӣ мара тамошо мекунед, комментарияи шумо мода бисёртар меояд. Лайкчиҳоро фаромӯш накунед, охи шербачаҳо тамошо кардагиё. Хонаи фурӯшӣ дар Данғара, чӣ ки гуфтам, ҷамоати Ҷартепа, қишлоқи Шаҳбур, бардоро, се комнатаи 6 сотиқаи. Акамон хонаро 165 таш мега ва пиши капекайда. Рақамаш 910 40 80 нека. Ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. Яъне ки хона срочно фурӯхта мешавад, мегӯянд. Замини обӣ, ай мақсад корам, дарахтҳои мевадиҳандаам, чӣ хеле ки гуфтам, инҷода дорад. Мегирӣ, инҷода бо нок доштааст. Ина марҳамат, хитон тамошо кестен. Чӣ хеле хишру ҳама ҷои сабз. Ҳама ҷои сабз. Барен маслиҳат кунен, 165 ҳазор сомонӣ мега, боз муомила дора. Рӯи даруншам бад нест, бардоро. Масъалаи оби светш гуфтам, проблема нест. Хулас, документоша эҳсосиша напурсидем. Хитон занг бизанем, бибинем, дӯстони азиз. Инак ба панҷум эълонмон мегзарем. Имонои ҳамин бародаре ки ту маро хештаг дар гирди телефон тамошо дорӣ, мехонам, гӯш ка, ака. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, некунем, деҳаи Чорраҳа, се комнатай, вообще заминаш гектар айда, 17 сотиқ замин, нархша 200 ҳазор сомон мега акамон. Бад нестай, ҷо ҷои хуб, агарот шта либой чекини зурай. Рақамаш охирш 0229 ба 935 34 сар мешавад, ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. Се дар хонаи фурӯшия мега дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чорраҳа. Ремонт кагияи хона, мақсад масалан оби свету, анҷомхонаву ҳоҷатхонаву баняву кухня ҳамаш ҳаста инҷода. 17 сотиқ ҳавлӣ боз савдо мешавад, яъне ки боз муомила дорад бар замин арзон буданаш. Ина марҳамат, дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам ва касоне ки аз ғарибӣ тамошо дорен, агар ки зуртон бараса, бирен ягон муомила кунед, иншоалло хона хонаи хубай, хонаи бад нест. Ба эълони шашумон мегзарем, шербачаҳо. Эълони шашумон чие? Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, чор комнатагай, 2 сотиқай, нархша 250 та мега акамон. Яъне ки рақамаш ҳамҷода ҳастаи мондагӣ 7606 охиршай 931 51 қати сар мешавад, WhatsApp дора, ҳамдастӣ. Адрес аз повороти Ленинград 6 километр масофа аст, мега, дӯстони азиз, деҳаи Шафак ё Тоҷикобод, кӯчаи Ленин. Ҳавлӣ иборат аст аз чор хона, подвали 7 ба 4 дорад, дарвозаи оҳанӣ, об ва светаш доимӣ аст, дӯстон. Дар назди хона масҷид, мактаб, дуто дорухона, аптека, яъне ки қарор дорад. Сохтмон бо хишти пухта аст, яъне ҳамин хона ба хишти пухта сохта шудааст. Ба назди хона сета маршрут мегзарад, яъне ки без обмен, кредит намешавад, обменам намешавад. Илтимос, мегӯяд, рӯзона тамос нагиред, мақсад шабона тамос нагиред, ҳамавақт рӯзона занг занед, мега. Ба эълони ҳафтумон мегзарем, шербачӯ, подписчикои ман. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, се комнатагай, 4 сотиқа, яъне, дӯстон, вроде даруншам бад нест, берунам хубай. Дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздикии 112 микрорайон. Нархш акамон 220 ҳазор сомониш мега, боз муомила. Рақамаш охириш 9721 ба 995 сар мешавад. Ин рақамошна ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ, дӯстони азизи ман. Хонаи фурӯшӣ Навмаҳалла, танҳо ҳукм дорем. Сохтмон он мега давом дорад. 4 сотиқи замин, ду дархона, як калидор, ҳоҷатхона, ванна, об, свет мешавад. Фақат конкретно харидор боша. Пешакӣ мега, шумо дар раҳмати калонтон мегӯм, агар харидор эне боша, мега, биёя хонаро ай пеш бибинед, дарун беруниша ҳамаша маъқултон боша, марҳамат, битем 220 ҳазор сомониро биред, хонаро бигиред, калтоша дастиш. Ба эълони ҳаштумон, дӯстон. Инак эълони ҳаштумон че? Хонаи фурӯшӣ дар Варзоб, секомнатагай, 3 сотиқ замин, нархша 155 ҳазор сомонӣ мегӯяд, нигоҳ кунед, копейка. Дарунаш хайр, ремонтошам вроде бад нест, нормальный. Аз бер аз инҷа Хушрӯ намоёне. Рақамаш охираш 0005 ба 987 03. Ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. Ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, шаҳраки Таккоб, кӯчаи Рӯдакӣ, аз Ваданасос то манзили истиқоматиро мега тақрибан 45 километр мешавад. Се дархона, калон, ҳаммом, газхона, ҳоҷатхона, яъне ки аз ҷиҳати обу свет ва ғайраҳо танқис намекашад. Хона барои зиндагӣ тайёра мега дӯстон. Ина марҳамат, миёй 155 000 боз муомила мекунӣ, хонаи тайёраги медарои, кайф зиндагӣ кам мегирӣ. Инак ба эълони наҳаммон мегзарем, эй бародар. Ана ами эълона медонам, ки аз аввал шумо тамошо дорем, ки хонаи 160 ҳазора, ки хонаи замонавӣ чӣ хелӣ боша гуфта, шумо амира ждать доштем, медонам. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб бардору. Ина хитон нигоҳ кунед, чор тарафаш забор гуфтагӣ, чёткий, рост гап, Галбоғ агар касе ки бидона, шунаида боша, ҳамин тарафҳои Кӯлоб боша агар, медонед. Се комната гай дӯстон, дарвозаи замонавӣ, заге золотой дарвоза. Дарунаш инаме хел ҳолат, инаме хел состояние. Нархша акамон 160 ҳазор сомониш мега. Боз муомила иншолло. Рақамаш охираш 58 48 ба 985 68 сар мешавад. 985 68 58 48, хел чёткая номерош. WhatsApp ҳам дорад, ҳамдастӣ дар ами рақамош. Хонаи фурӯшӣ Гулбоғ, 5 сотиқ ҳавлӣ иборат аст мегӯяд. Чор тарафа кишам хеле маҳкамай. Аз масъалаи обу свет танқисӣ намекашад, мактабам ҳаст ҳам территорияда. Агар маъқултон боша, марҳамат, бирем бародарон, ҳодиам вақтай бигиред хонара. Дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам ва касоне ки дар канали мо нав омаген, шуморо хушомаден мегӯм як бори дигар. Мисли ҳамин инсонон, агар шумо хона дорен ё ки замин, ё ки квартира, мошин, фарқ надорад, ин ҳамин рақамҳои моро дидестем, плюс 990 қатъи сар мешавад 970 31 37 37. WhatsApp ҳам ҳаст, имо, Telegram ҳамаш ҳаста. Метавонед, ки шумо ба мо муроҷиат кунед. Дар видеои оянда метавонем, ки хона, мошин, замин, квартира, фарқ надорад, бигирем, дар реклама бигзорем. Ягон молу маҳсулот, техника ҳам дошта бошем, мешавад дӯстон. Ҳатмани ҳатман ба мо занг бизанем, мо иншоалло гапи шуморо дар замин намегузорем. Дар давоми видео дар оянда, яъне ки реклама мекунем. Як донаи лайкчаи бесима фаромӯш накард, дӯсти азиз, подписаться дар ҳамин канали ман зер кунед, аз навори ҳаррӯза бохабар шавед. Ташаккур, ки то ҳамин дам бо мо будем, дӯстон. То наворҳои оянда паноҳтон ба Худо.